Ассалому алейкум духтарако, созен хубен назен саломати ҳама хубай духтаро. Духтаро апаҳо хоҳаро бархатои лавдомани сангдор омадаи 3 метр 600 сомонӣ. Нархи як донаш, нархи оптоиш бо арзон мешад. Ба духтарако дар бораи бархатшон маълумот бутим барои шумо. Албатта мепурсен ки бархати королевский якум сорта, дуюм сорта, сеюм сорта мепурсен барои ҳамон пешакима бигумтон. Духтарако бархатои королевский якум сорт қуввати анами сангои вазнини тозаро надорад духтаро. Ё сорти дуюм шад духтаро качество аякумда хушрӯй ба хотир ки санг дора қувват мекунанд. Ё дуюм сорта як хубӣ доранд ки пач паст нест баланда хушрӯй. Нигоҳ кунед хижи анамида дар видео даже маълума 500% ба гарантиш ки беҳади бад хушрӯй апаҳои хушрӯи ман. Ина касе харидора ҳамин материаломон марҳамат ватсап қати кор мекунем фақат барои доставкаи материаломон метавонед нашод доставка ватсапи ман нависен. Доставка тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон, Узбекистон, Германия духтаро бисёр ҷода ҳозир шуда доставка дорем. Тарз доставкара ватсапда пурра када мефаҳмонам. Ина фиолетови, кабути осмонӣ бо фиолетови пасту баланд дорад, сурх дорад. Бардове ани хели зард баъд ани цвет беҳад мода шуд ҳоли бархати королевский ҳар рӯз мепурсидин мо надоштем аллакай боз овардем аз ман нархи бархатша мегум нархи ё 3 метр 600 сомонӣ духтарако некртай гатои серсанг мегирем 600 сомон фиолетови ини светаш то анами серин ки ҳаст духтарако диден ҳамаш хушрӯан ҳамаш качествоаш хушрӯи бада беҳад. Духтаро нама адантони кирпичный мепурсиден ин омадай 3 метр 600 сомонӣ анами светоро ман мепурсиден надоштем аллакай боз овардем тоза якум сорт бори Дубай духтарако ина дар давоми навори украшендори ман аёам нишон метин ё 600 сомонӣ духтаро ин мина ами видео ма вибр кардага 600 сомонӣ на рангои сирх ҳамин ранг бисёр барои шумо лозимӣ бу духтаро ина ман ёфтам метонен ай мо харидорӣ кунен духтаро. Ба духтаракои хушрӯи ман марҳамат инаи материалҳои ман ҳама хеле бархати дуюм сифат қатъия духтаро материал хушрӯи украшендор ирам ҳамчунин 3 метр духтарако 600 сомонӣ нархи як дона шай нархи оптови ячи арзон мешад духтарако нишабне чи хеле хушрӯакай ҳамаш хеле украшени дора мана духтарако фиолетови бардови сабз ини цветчам нигоҳ кунед чӣ хеле хушрӯй мана духтаро ини беживам аҷоиб буд фасон диден то ҳамиҷора 600 сомон ани ёшам духтаро мегзарем ба қисми дигаршон сабаби телефон дар заряд будан камтар наворқин шуд ина духтаро иёам 3 метр 600 сомон лавдоманай духтаро иёрам ам хеле лавдоманиш то инҷоша 3 қатор 4 қатор гул дорад болош якта гул дорад дига украшени фақат сангдор дорад ани хеле муҳрача надорад духтаро нирам ҳамчунин гӯчи 3 метр 600 сомони духтаро диден акай бобо ирам ҳамун нархай ҳамаша нархай барои худ ина духтарако ниёра мепурсен анамо бархатай ҳамун материал ҳамун качество 3 метр 600 сомонӣ диден расветкош беҳад бисёр аст сурат надорам духтаро ай видео скрин када ватсапи мада мепартӣ ма ҳам заказ қабул мекунам доставка мекунам ёшам акай бобо ҳамун нархай акай диловартоист ана духтарако хушрӯ бо я украшени фасони дигарай ирам 3 метр 600 сомонӣ ина духтаро ина закия цвет украшени дор духтаро мо фақат доставка қати кор мекунем духтаро нашод доставка марҳамат ватсапи мада метонем ки бинависем ма заказ қабул мекунам духтаро доставка мекунам акай дил мо омна боша дигар